пул кор кардан ба воситаи программаи докодемо. як программе ҳастай ё монанди ҳамин хел программаҳо бисёрае ки имрӯзҳо ҷавоно бисёр ҷалб шидесиянд, бибинанд фоидаи муфт мебиёя. хулоса ҳамин программаро скачат мекунанд, регистратсия мекунанд, як миқдор маблағи муайян мегузоранд ва гӯё ин ки баъзе молҳоро онҳо мехаранд ва дар ҳамон ҷо бо мефурӯшанд. хулоса аз ҳамин хел программаҳо пул ба даст меоранд, фоидаи муфт. хуб, ҳукми шаръӣ фоида овардан аз ин хел программаҳо ин аст ки дар ин хел программаҳо тибқи усул ва қавоиди шаръӣ хариду фурӯш намешавад. яъне дар инҷа як қоида барои хариду фурӯш ие ки чизе ки мефурӯшӣ дар дастат бояд боша, яъне молики ҳамон чиз бошӣ. вале дар ин программаҳо чизҳоеро фурӯхта мешавад ки ту аслан моликаш нестӣ, фақат сурати ӯро мебиниву халос, пул мегузорӣ, гӯё дар ҳамон ҷо мефурӯшӣ. хулосаи калом, хариду фурӯши виртуалӣ дар шариат ҷоиз намебошад. ба ҳамин хотир бародарои азиз, ба ин хел программаҳо ва масалан ҳамон хел приложениҳое ки барои шумо реклама мекунанд фирифта нашавед ва пуле ки аз ҳамин хел программаҳо ба даст меоре ҳаром ва ноҷоиз аст. чунки ҳамин хариду фурӯше ки дар инҷа сурат мегирад, хариду фурӯши яъне ки байъи фосид аст, яъне хариду фурӯши ноҷоизу нораво. агар вақте ки хариду фурӯш ноҷоиз боша, фоидае ки аз ин ба даст меорем, фоида ҳаром ва ноҷоиз аст ва дар рӯзи қиёмат барои мо оташи ҷаҳаннам мешавад. ба ҳамин хотир бародарои азиз, касое ки имон дореву ба рӯзи қиёмату ба рӯзи ҳисоб боварӣ доре, аз ин хел пул ба даст оварданиҳову аз ин хел программаҳо шумо парҳез бикунед ва ба ҳамун роҳе шумо пул ба даст оре ки шариат муқаррар кардагиай, аз роҳи ҳалол. ин ба монанди ҳамун муҳра бизнес ай. бародарое ки дар ёдшун боша, як замон ҳамин хел муҳра бизнес мекарданд. яъне дар ӯ давр замони хел телефону интернет ки набуд, хел программаҳо набуд ки скачат кунану масалан туғрӣ кунанд. дар ӯ давру замон ҳамун чиза мерафтанд, мегирифтанд, меоварданд, масалан муҳраҳоро пур мекарданд, мебурданд, медоданд. якум дафъа пули камқати бизнес мекарданд. вақте ки мерафтану фоидаи калона ба даст ки меоварданд, дига шерак мешиданд. ин дафъа дига пули зиёдтар, бо пули зиёдтар. дар ёдтун боша, агар баъзе инсонҳо хонаша фурӯхту, ай банк пул гирифт, ё ки як мошинои ҳамун камазои ду камаза мефурӯхту, мерафт пулша дар ҳамин муҳра бизнес мезад. хулоса як замоне буд ки инҳо ҳама бизнесшона маҳкам карданд, инҳо ҳама роҳи фиреб буд. хулоса ба тариқи ғайришаръӣ ки онҳо хариду фурӯхт ки мекарданд, дига оқибат натиҷаш ҳамин шуд ки онҳо фиреб хӯрданд. акар дар ин давру замон ки ҳамун камтар тараққӣ ёфту, бигем ҳамун навъи бизнеси, ҳамун муҳра бизнеса дар як программа туғрӣ кардану ҷо карданд ки ту виртуалӣ ӯ чиза мехарӣ, мефурӯшӣ ва дар ӯ як миқдор маблағи пулӣ мегузорӣ. субҳаналлоҳ, ин тибқи усул ва қавоиди шаръӣ ки мувофақат намекунад, ба ҳамин хотир пул кор кардан через ҳамин хел программаҳо ҳаром ва ноҷоиз аст. ҳозир хуб ман баён мекунам як ҳадисеро, шумо худатон хулосаи ҳамин кортуна бироре ки ҳалола ё ҳаром. ҳаким ибни ҳизом радияллоҳу анҳу аз паёнбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам ривоят мекунад ки ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд: ла табиъ ма лайса индака, яъне нафурӯш он чизеро ки дар дастат нест. яъне як чизеро ки дар дастат нест, молики ӯ нестӣ, ӯро фақат дар ӯ программа фақат суратша мебинӣ, ин хел чизҳоро шумо нафурӯше. яъне ҳаром аст ки як чизе ки ту моликаш нестӣ барои дигар кас фурӯшӣ. масалан хариду фурӯшиҳое ки дар ҳамин сайтҳо сурат мегирад, масалан як чизе ки дар дасти ман нестай, ӯро ман реклама мекунам, масалан мефурӯшам, ба ҳамун харидор ақд мекунам ки ман ҳамин хел бора дорам, пула бигзарам, ман барои тура ӯро равон мекунам. ҳоло ки ӯ бор дар дасти ман нестай, вақте ки мо ақд кардему ӯ пулша равон кард, ман ай бозор мерам, ӯ пула ҳамун бора мехараму, ҳамун молаву барои ӯ одам ирсол мекунам. ин хел навъи хариду фурӯш ҳаром ва ноҷоиз ай. фоидае ки аз ин роҳ масалан пул ба даст меоре, бигем ки ҳаром астай. ба ҳамин хотир бародарои азиз,
аз ин хел навъи хариду фурӯшҳо, аз ин хел навъи фоида овардан парҳез бикунед. ҳамин хел программаҳо монанди ҳамин хел программаҳо зиёд астае ки шуморо масад реклама мекунанд ва масад ҷалб мекунанд ба ҳамин хел тариқаҳои ҳарому ноҷоиз. касое ки ба рӯзи қиёмат, ба рӯзи ҳисобу ҷазо имон доранд, аз пул кор кардан аз ин хел барномаҳо парҳез мекунанд. والله أعلم بالصواب.